аз 20 ширкатҳои сохтмонии ободонӣ кор карда истоданд. бунёди як дарвозае ки шояд мислаш дар Осиёи марказӣ набошад. ҳамин гуна дарвоза бо назардошти гузоштани тамоми он таъриху фарҳанге ки аз ҳамин осорхона ба даст оварда шудааст, дар ҳамон нумои дар қисмати беруни ҳамон дарвоза ҳамаи онҳо дар шакли релеф нишон дода шудааст. бунёди роҳи даромадгоҳи сарасп бо шинондани ниҳолҳои бисёр нодире ки аз давлатҳои хориҷа дастрас намуданд. зиёда аз 1000 ниҳолҳо бунёди 6 мағозаи армоғон аз тарафи соҳибкорон бунёд ёфта истодааст. болопеш кардани 3 ҳафриёти дигар бунёди як маҳаллаи қадимона аз бо назардошти сарҷам намудани таъриху фарҳанги миллати тоҷик хоса мардуми водии Зарафшон, бунёди як осорхонаи замонавӣ бо талаботҳои замони муосир имрӯз аллакай имрӯз пагоҳ ҷобаҷогузории экспонатҳо оғоз меёбад. хобгоҳ барои 40 нафар ки бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз дар арафи анҷомёбӣ аст.